ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Ирӯз 11 январи соли 2024 1123 сомонӣ. Ирӯз анавар хоиди хонаҳо мешава, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар, ноҳияи Данғара, ноҳияи Вусе, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Темурмалик ва дигар ҷоҳо баҳри шумо тамошо кунед. хоҳиш ай ҳаматон дар ҳамин видеонавор лайк гузорен, дар канал подписатсия кунед. Подписатсия. вақте ки мо хонаҳои нав ёки мошинои хуб ва пешниҳод кардем, шумо хабардор мешавед аз навбарои мо. барои реклама кардан, агар дар шумо хона бошад, замин, мошина, квартира бошад, агар имо WhatsApp рақамҳо дар роишен, мо дар навбари банда рекламаш мекунем бачако. качесро баланд кунен, дар комментар нависен аз кадом маркаи хонаҳо, мошино шумо да маъқулай, мо пешниҳод мекунем аз рӯи комментария. качес бара 720 тамони навора тамошо кунен, эълона сар мекунем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гулхурда. 5 комната хона, 6 сотих замин масоҳат дорад, об свет дора. нархша 400 000 сомон меган, бо савдои хубам дора бародар азиз. рақамҳои телефон ёки дастӣ метавонед занг зада WhatsApp дам занг занен. муроҷиат аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунам. мактаб, духтурхона, масҷид ҳамаш наздики ҳами хонада ҳастай. 5 дар хона, якта падвари дарози 6 ба бариш 3.5 бародар азиз ҳамхел ҳастай. кухни банят дорад. хона сеташ калон. ака киришаша нигоҳ кунед чӣ хеле фасон кардагианша. хулосаи гап ба ҳамин проекти замонавӣ. дута балконам дорад. гирди ҳавли бетон дорад, забор надорад, аммо простаги бетонша рехтагиянд. метавонед занг зада маслиҳат кунед. муомилаи созам кунед, арзонтон мекунам бародар азиз. мегзарем ба дигин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. квартираҳои фурӯшӣ ҳам мегем, хато намекунед бачако. дом 12 этажка дар инамиҷа қарор дорад, ҳамин домай. дар 9 этаж якта духонага 90 метри квадрат ҳастай. дар 10 этаж дута духонага 75 метри квадрата бародар азиз. нархошон 1 метри квадрати $240. $240 меган. рақамҳои 559 WhatsApp дора, занг занед. тирезаҳои ҳамин хонаҳо мега тарафи роҳа нигоҳ кардагиянд. сохтмон айни ҳол дар ҳафтум ошина рафтестай. моҳи сентябри соли 2024 понли иҷозати ремонт дода мешава ва охири сол боша супорида мешава ба ҳамун соҳибои ҳамин хонаҳо. касоне ки мехаред ҳамода ҳамин охири солда супорида мешава бачако. успеҳ кунед бигирен, аз номи канали Савдо ТВ занг занед, арзонтон мекунанд. мақсад 4 та 5 та комната дорад, муомила кунед, арзонтон мекунам бачо. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, ҷамоати Тоҷикобод, кӯчаи Ҳаваскор да мега қарор дорад. нархша 450 000 сомон, соҳиби ҳамин хона гуфтагай. 5 комната хона, 13 сотих замин масоҳат дорад, об свет дорад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ ардишкор мекунад. оғил дора барои молпарварӣ, мол, гов мол мекунен, 7 метра оғил. касоне ки мақсад парранда парвар ҳастен, яъне ки мурғпарварӣ кор мекунен, ҳастай бо катакҳои фасонам кардагӣ ҳастанд. об свет дорад, 13 сотих замин масоҳат. об дорад, агародкорӣ мекунен, мақсад сотихшам кам нестай. ёки акавдодар бошен, агар ёки 3 нафар мегирем, бо ҷидо карда зиндагӣ мекунен. 3 участкаш карда хулоса зиндагӣ мекунем бачаҳо. занг зада маслиҳат кунед. мегзарем ба чорум квартираҳои фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, Регарда қарор дорад. нархаш 1 метри квадрати $330 то $350 мешавад. пешпардохт метавонед шумо кунед. 20 то 40% сумша метен, далши оҳиста оҳиста 2-3 солда бе фоиз, яъне ки бе 1% баъд супорем бародар азиз. рақамҳои WhatsApp да занг зада маслиҳат кунед. шаҳри Турсунзода, Регар, якум микрорайон, дар назди мактаби умумии 86 боғчаи кӯдакона, поликлиникаи шаҳрии 2 бародар азиз. литсей стадион марказӣ дора. лифти замонавӣ бо инвертор, яъне ки бе барқ кор мекунад. дом
Монолит хишти пухта, мактаб Садиқ литсей поликлиника наздикии ҳастай. Ами бародар мақсад 4 та объект дора. Якум объект бучдагои, дуюм объект дар 7 метр, сеюм чорумша маслиҳат кунен. Нав саркарган, хулоса арзонтон мекунам бачаҳо. Занг зада маслиҳат кунен бихаренша. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Меҳробар бардор азиз. хонаро ба кирпич, яъне ки ба семенблок бардоштагиан. Нархша 100,000 сомон меган. Дароша мақсад овардагиан. Тирезаҳо ночаспонда. 4 тиреза дорад. Дар киришаш фасон кардан маҳкам кардагӣ. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. деҳаи Меҳробар ё ки минтақаи Озод меган, дар ҳамон ноҳияи Данғара бардор азиз. Касоне ки дар тарафҳои Данғара зиндагӣ мекунед медонед шумо. фасади дарунша мега лоиблоқа чиндагиан. мақсад дарунша ба лоиблок чиндагиан. семенблок қатӣ вардоштагиан хонара. ду тараф тумба қатӣ вардоштагиан. нигоҳ кунед ақидот десем бардор азиз. хоб киришаша хайди дасен чихелай. мақсад метавонед дар ҳамин рақамҳои рӯи экран занг занен, лайк монен, дар канал подписатсия кунен, лайкотона бизанен, зангуларо зер кунен. аз наворои мо бохабар мешавем бардор азиз. нафаре дар коре ки моро дастгирӣ кунаву наворои моро тамошо куна, падилитсия куна. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, калхози Растияда қарор дорад. пушти аэропорт. 460,000 сомон нархаш. 4 комната, 3 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хона дорои кухни, подвалча, дегдонхона. хонаҳо то абои тайёранд. об свети доимӣ дорад. аз роҳи калон то 300 метр дар назди хона масҷид, мактаб, мағоза ҳастай. хонаро хушука вардоштагиан. худотон дидесен дарвозаи фасон задагӣ. хуб креслои хушук мондагиан. ҳама тарафа хулоса хонара ремонти замонавӣ кардагиан. барои зиндагӣ кардан тайёре бардор азиз. метавонен маслиҳат кунен, рақамҳошонро занг занен. аз номи канали Саудатӣ бо арзонтон мекунанд. муомила кунен занг зада фақат. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. бачакое ки аз шаҳри Бохтар хоҳиш кардем, ҳамеша ёфтем. 480,000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Қазоқон 67 беда қарор дорад. ҳамон тарафа ки бачако. 3 комната, 3 сотиқ замин масоҳат. 559 92 ами рақамода занг занен маслиҳат кунен. телефон шай. хона бо чиз чиёр фурӯхта мешавад. ами чизе ки дар рӯи экран дидестем бачако, ҳамаша шумода ҳами хел мефурӯшанд. занг занен, бо чизи чора гуфтагиай фурӯхта мешавад. кондитсионер дораву, телевизор дораву, хоб каравут дорад ва чизе дорад. ҳамаш қатъи шумода мефурӯшанд. се хона, дар даруни хона кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 480,000 сомонӣ. беҳуда зангшон назанед. бисёро хоҳиш мекунем ки хонаҳо арзон монем. рости бачаҳако бениҳоят замину хонаҳо қиматанд. мо ҳаракат мекунем ки пешниҳод кунем арзонша бар шумо. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 570,000 сомон меган. 3 комната, 17 этажда қарор дорад. дом худаш 18 этажка. ин хонача мега дар 17 этаж қарор дорад. 3 комната, 67 метри квадратӣ бардор азиз. домаш дар 18 этажка дар 63 микрорайон қарор дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. дӯстон азиз, я эълон дига. як гапашка мега ки мо хона мехарам ҳам тарафҳои корвон боша, ягон духонагай, яхонагай боша мега 2-3 сотиқ замин масоҳат дошта боша мехарам мега то 200,000 сомонира. касоне ки дошта бошем бачаҳако дар ҳамин рақамҳои барои реклама мондаги имо WhatsApp муроҷиат кунен, бигӯен ки мо ҳам хона дорем мефурӯшем, мо ҳам апашкада мерасонем бардор азиз. ё ки мега ами квартира ҳам боша мега мешава. то 200,000 боша агар як комната, ду комната тайёр боша, ман зиндагӣ кунам, фарзандои майда дорам мега. мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, дар деҳаи Чораҳа қарор дорад мега. нархша 200,000 сомон меган. 3 комната, 17 сотиқ замин масоҳат дорад. 17 сотиқ. рақамош дар рӯи экрани шумо бардор азиз. занг занед маслиҳат кунед. дӯстон азиз, я эълон дига.
اگر در شما خانه باشه، ماشینا باشه، اگر میتونید شما در مراجعت کنید. ما همی خانه های شما را میتونم رفته ویدیو کنم، کامera کرده روی یمی اکران دا برورم در همی یوتیوب رکلامش کنم بچکو. اگر خواهیم که رفته نوار شما را، همون خانه شما را ما نوار کنیم، ویدیو کنیم خدمان واتساپ دانایسن، یا اینکه میتونین صورت همون خانه ماشینتان در واتساپ ایمو رویش کنیم، ما رکلامش میکنیم. کدام وارینتی معقول باشه اگر شما دا پیشنهاد کنیم بچکو، ما کار شما را خلاصه بود میکنیم، آسان میکنیم. میگذاریم بعد هم خانه فروشی. خانه فروشی در شهر دوشنبه محله گلبوتدا قرار دارد. اما تریتوری کوربون دای. نرخش 475,000 سومانی، 5 کمناته، 2 سوتیق زمین مساحت دارد. خانه با تمام قانون و قاعده‌اش قطعی ریمون کردگیان شه. حتی با لیسنس شما میتونین داخل خانه شین نگاه کنین چه خیلی فسون ای. 475,000 سوم میگه با سعودی خوبان بشه دارد. 2 کمناته، 5 کمناته، 2 سوتیق زمین مساحت دارد. زنگ زده مصلحت کنین. خویش ای همتون بچکو امی نوارده لایکاتون بزنین. اگر خواهین که امی کانال ما را پیشروی شه، خواهین که نوارای جالب شوه، خونه های ارزان شوه، وقتی که ما هوسمند کشیم بچکو شما را دستگیر میکنیم. همین لایکاتون بزنین، نوارا پدیلی سکنین، پهن شوه، سودا میشون، با نوارای جالب بیشتر میشوه. میگذاریم با 11 خانه فروشی. خانه فروشی در شهر کلوب دهه بهارستان دا قرار دارد. نرخش میگه 190,000 سوم میگیم، با معامله هم میکنیم. در حولی خب آب آوردگان، آب دارد. ریمونت خانه بد نیست، فسون کردگان. 4 کمناته، مساحت خانه 4 سوتیق زمین دارد. آب سویت دویمی، بانیا در داخلی خانه، نان خانه، حاجت خانه، کاندیشنر زدگی میدونین فقط زندگی میکنه. 190,000 سومانی در شهر کلوب دهه بهارستان برادر عزیز. همین رقمای 0078 زنگ زنین. از نوع کانال سودا تیوی بگین زنگ زنین، با ارزاندان میکنم. خانه ها مقصد خانه های ستری نیست، نو ورداشتگان میتونین بگیرین، همی شکاتور کنین، کراسکا کنین، پشتی خانه را فسون کرده زندگیتون را ببرین برادر عزیز. زنگ زده مصلحت کنین. خوبه نمره برای رکلام کردن. اگر در شما ماشین باشه، خانه، زمین، کوارتیر، تکنیک و آپاراتور باشه، اگر رقمای 931 ایما واتساپ دارد، مراجعت کنین، ما کارتون بود میکنیم. خویش ای همتون در نوار لایک بزنین. چه خیلی که شما خواستین از ویدیو توریستون ما حرکت کردیم، از روی کامنتاریا نوار کردیم، خانه ها را، کوارتیر را پیشنهاد کردیم. این طرفش کاری شما لایک بزنین، پادپیسات سکنین، پادپیسات زنگولش ازر کنین. خیلی برادر عزیز.